ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагӣ ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ютуб, мардуме ки моро ба хотири мошини арзон тамошо мекунад. дӯстони азиз, имрӯза намурда зиёда аз 9 та эълон ҳастаи мошинҳои арзон, мошинҳои насрас. ва агар шумо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ дӯстони азиз ягон техника аппарат, ягон маҳсул барои реклама дошта бошед, пас дар ватсаби ман 911 32 44 44 дар ҳамин ватсап суратоша ки видеоша қатъи маълумотҳои пурра аз дӯстонро мекунад. худо хоҳад ки мо дар нови оянда дар ютуб, тикток, инстаграм, телеграм ҳаракат мекунем. дӯстони азиз, мошинҳои шуморо реклама карда фурӯхта будем. хоҳиш аз ҳаматон дар видеонамур лайк кунед ва дар канал подписатсия кунед, штоби ҳамарӯза аз нархи нави мошини арзон бохабар шавед. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал шудагӣ ҳастем бо номи Насим Теҷе. аввалин шуда дар ин канал яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. силкаи телеграм канал дар таги комментария закрибид шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наврҳорам дар канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. аввалин эълон дӯстони азиз, дар навори имрӯза Opel Astra J ҳастай дар кузуфи хачбек, соли баромадаш 2001 сол, мотор объем 1.6, коробкаш механик, сӯзишворияш бензин ва газ кор мекунад. мошин гуфтагӣ дӯстони азиз, мотор, коробка, қадаҳои сол, дискҳои престижни дорад. балонош 70-80%. хоб краскаш серебрянистик, кузуфаш мелистик, мақсад ки код дорад дӯстони азиз, танҳо малияни код дорад. чашкиёш варид надорад, ҳуҷҷат ҳам дорад, утилизатсия кардагии тайёр қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша ҳамагӣ дӯстон 40 000 сомониш мегӯяд. харидори конкрет мебошед, аз наздик савдои хуб мешавад. дар рақамҳои рекламада 558 19 17 17 метавонед занг бизанед. дуюмин эълон дӯстони азиз, боз Astra J ҳастай. Astra J дара мебошад, бо нархи 38 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошина биё қатъи устод ба дидпур проверкаш кун, иншаалло ки ягон камолӣ гуфтагӣ дӯстони азиз надорад. солаш 1998, мотор 1.6, коробкаш механика, сӯзишворияш танҳо бензин, краскаш серебряник, кузуфаш тоза, мотор, коробка, қадаҳои соз. хоб утилизатсия ҳамаи чиз дӯстони азиз дорад. номер ҳам дорад, дидесенхай дар навор қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нарша дӯстони азиз ҳамагӣ 38 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 933 36 38 38 кадом муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва информатсионро аз худашон пурсон шавед. Zote T700 ҳастай дӯстон, фурӯшӣ соли баромадаш 2017 сол, заказ аз Хитой меояд. дар давоми 10-15 рӯз гуфтагӣ дӯстони дар Тоҷикистон мерасад. хоб бо мотори коробка автоматик, заказ гуфтем аз Хитой. нархша 37 000 сомониш мегӯяд. нигоҳ кунед дӯстони азиз ки яъне ки дарунаш чӣ хел фасони хушрӯй. 37 та бе аз тамошка, бе утилизатсия, далчи растхочуна хитон мекунем. 37 та метин заказ мекунем. дар рақамҳои рекламада муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мо дақиқа нигоҳ кардем ки Hyundai Avante гуфтем, не ки ин Hyundai Elantra аст. шероина соли баромадаш 2010 сол, мотор D, коробка передачаш автоматик, сӯзишвориш бензини холӣ. мошин мултирол, обогрев сидени, кондитсионер, ях кор мекунад. хулоса ягон камолӣ дӯстони азиз надорад. мотор, коробка, қадаҳои соз, чашки беварид, кузуфаш тоза, краскаш серебрясни, дискҳои престижни, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, нархша 70 000 сомониш мегӯяд. боз нафароне ки аз номи сайти мо муроҷиат кунед, иншоалло ки гуфтагӣ дӯстони азиз аз наздик савдо мешавад. дар рақамҳои
11 58 10000 دقیقه زنگ میزنید. دوستان نفرانی که خانه‌خوار هستن خواهش میکنم پیشکی به یگان کس یگان سوم پیش، یعنی که پیش پرداخت نپردازید، یا که خانه‌خوار باشین یا که زمین خر باشین یا که ماشین خر دستی خلاصه نپردازید. BMW X5 باشد دوستان عزیز، باور کنید نرخ‌های همینا را به نهایت خمیدگی‌اند. سال برآمد 2004 موتور 3 коробка автоматик сӯзишвориш танҳо бензин дискҳои престижни дорад. аз учод синемат кардагӣ тайёр мебошад до'стон. 7 моҳ ҳуҷҷат, 7 моҳ тонировка дорад. пастамоша утилизатсия ҳамаш қоидави кардагӣ барои ҳай кардан, барои ҳама кора до'стон хулоса тайёр аст. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 61000 сомониш мегап. боз аз номи сайти мо гап занед, иншоалло ки арзон мекунад дӯстони азиз. рақамҳо 170 52 44 50 қади ҳатман дар тамос бароед. дигар эълони мо дӯстони азиз, нафароне ки баъди чеки караван ҳастен ширинар астраев дар кузофи караван, соли баромадаш 1996 сол, мотор объем 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ гуфтагӣ мебошад. дастфурӯшне фурӯхта мешавад бо нархи 20000 сомонӣ. ин караван айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восия дӯстони азиз. дар рақамҳои 874 26 30 36 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. мерседес сечка астаи дӯстони азиз, сечкаи простой, хоб кузоваш тозаҳак, балонош састаинч пачка, 94 сол, мотор д, коробка передачаи механикаи сӯзишворияш бошад, бензин ва газ кор мекунад. мошин гуфтагия дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. якуне ки чӣ хел дарунаш тозаҳаки фасонаки хушвай. коробкаш автоматик гуфтем, ду тадари пеш электропакет стеклоподъёмник кор мекунад. қарор дорад мерседес сечка дӯстон дар шаҳри ҳисор. нархаш хулоса 37000 сомонӣ. марҳамат бо телефон метавонед занг бизанед. дар 43500 сомонӣ дӯстони азиз барои шумо мерседес объем ёфтем бо нархи дастрас. соли баромадаш 1998 сол. мотор д, коробкаш механик, сӯзишворияш бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри панҷакен. мотораш д гуфтем, кузоваш тоза, мотор, коробка сол, ҳолаташ бениҳоят хуб гуфтагия дӯстони азиз. хулоса мошина нархша 43500 сомониш мегап. боз савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои 927 71 01 72 77 қад метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак ин охирон эълон дар навор имрӯза Toyota Corolla 3 ҳастай. соли баромадаш 2012 сол. Corolla D дӯстон бахшиш. мотор 1.8, коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензин ва газ. мошин чиста вагония дӯстони азиз. бензин ва газ кор мекунад. номери 98 барака. ҳуҷҷат, утилизатсия, растамоша ҳамаш кадагӣ тайёр аст. мошин бекамбудӣ қарор дорад дар Душанбе. нархиш 97000 сомониш мегӯяд. дар рақами 979 60 70 07 қади занг мезанед. дӯстон навор ба анҷом расид. боқӣ сарбаланд бошед. дастгиришон пешимоз. хайр дӯстони азиз.